سلام سلام کلش جان، خوش اومدی ولی جان. یکم لایک موندم. سلام همتون. سلام سلام دخترها، همه کسا خوش اومدین. فرزندکو سوزن تینجا، سلامتیاتون خوب؟ من سوز کلش جان خدا را شکر 6 тамамиҷа нав корома тамом кардам. пӯшок шуштам, баня кадам омадам. тахминаҷон созӣ ҷонум? соз шарик соз худат созӣ. якум ман. апай валӣ клеш мега ки якум лайка ман ҷиқидам ку валиҷон. валиҷон клеш созӣ ҷонум. гулҳои зебо хубет созед. хуш омаден духтарои хушрӯ. валиҷон чӣ дина ту шарик парик када шишта буди да эфирои беҳрӯз? соз валӣ худат созӣ. хуш омадем бо як бори дига духтарои азиз. ку гап занем? тахминаҷон ман дар якум ишон дода. чира? гулҳои зебо апи тахмина мана ёд накарӣ? ёд карам клеш ту чӣ ба ёқа камнамо шида рафтӣ? ё ягон апай дига ёфтӣ? чо кардем духтаро? чӣ кор када истем? эфир ҳичи ку часпид. созай ку клеш? тахминаҷон мада якум лайк ишон дод. фаҳмо фаҳмидам. ассалому алайкум. сеюм лайк. хуш омадӣ зайнабҷон. биё ку фарзандакот соз. ҳама каса тинҷен хубен? ҳама каса нағзен фарзандо тинҷан иншоалло. худора шукр зайнабҷон. ҳама соз. валӣ зайнабҷон созӣ хоҳарҷон. беҳрӯз давлатов китоби дард. салом ғарибо. ваалайкум ассалом беҳрӯзҷон. хуш омадӣ. ҳама каса хуш омаден. апаҷони валӣ нағзен фарзандо тинҷан иншоалло. ваалайкум салом. хуш омадӣ китоб. зайнаб клешҷон нағзен фарзандо тинҷан иншоалло. беҳрӯзҷон давлатов ҳама ҷон ҳо ҳама ҷона беҳрӯзҷон ина таам ҷон. валиҷон шукронаи аллоҳ мешавад хоҳаракам. зайнаб беҳрӯз додарҷон нағзен хуш омаден фарзандо тинҷан иншоалло. хуш бошӣ апаҷон. гап нестай додарҷон. ҳама каса хуш омадем. беҳрӯзҷон мада обуна ҳастӣ? обуна набошӣ агар обуна шав. я мара 170 буро рохӣ.
ҳамин ая 170 боло нарафтам оли як борам. чӣ ҳол дорен духтаро? Ҳавоотон чӣ хела? Имрӯз ҳавои мо беҳад нағз. Апай Зайнаб фарзанд ёқ иншоаллоҳ мешава. хам мешава ку Беҳрӯзҷон, ҳавая дар назар дора охӣ. ҳам Беҳрӯзҷон да як ключ падарка кунам. ман набошам чӣ хел миём апаҷон. чӣ хел Беҳрӯз. вале тахминаҷон ӯ саволҳои шавинаро як одам дод, мегӯяд зан мегирам то як сола кӯдак накунад. Тоба астағфирулло. ӯ беақл одам буда ине ки. Зайнаб ҳоле мегумуд валиҷон бад. Зайнаб влог. ҳоли Беҳрӯз додарҷон ҳама каналош қатъӣ хабар мегирад. Гап нестай. Беҳрӯзҷон додарҷон юқол. қаерга юқолсин Зайнабҷон? Юқол демагин. Беҳрӯзҷон мен юқол миман. Юқол магин Беҳрӯзҷон мене нимамге обуна бугин кин юқол асан хоб. Апаҷон ӯ зан мегира як сол накна, як оила кӯдака таваллуд мекуна, як рӯз шир намета. тахмина пачақ юқол. Зайнабҷон нахоҳ ту мара пачақ бугӯе. ман як кӯб кулула ки наход пачақм бугӯй. Мардум вайрон шидиян. Тоба. Нахотам хеле гап зани Беҳрӯз. алҳамдулилло. Салом алейкум сози хуби ҳама каса апаҳо. Худора шукр. Сафияҷон биё хуш омадӣ. Фарзандакот сос. Саломатиҳо сос. гулҳои зебо ҳа чӣ шуд? Вале Сафияҷон хуш омадӣ. Беҳрӯзҷон кел Зайнаб апам мегум ну ӯ кӯдакай. фаҳмо. гулҳои зебо ман омадам. Ай ту дар киҷо будӣ клеш? Вале сози ҷонам. Апай тахмина ҳар рӯз семичка мезана. Алҳамдулилло. нагӯ. Ҳама эфир мекунам, ҳатман ман семичка мехӯрам, барое ки ман дига вақт семичка намехӯрам. ман берун рафтам. куҷо рафтам?
ҳа, туалет рафтам бугӯ Клешҷон. Алҳамдулилло, хуш бошед апаҷони Валӣ сози хубе. Духтаро ҳама каса хуш омаден. Валиҷон, Тахминаҷон, и гап ҳама мега пачақ. Охи наход мара пачақ бигене. Беҳрӯз Давлатов, Клеш кияй? Клеш дар лесай ку ҳаваяй. Гулҳои зебо семичкая мезанад. Ҳо, нагӯ Клеш, дандоном дардманд шудаи ҳами семичкара. Ҳами эфир кардам, бо медони шум салафанаш таҳда зада акун чиш семичка бо бирида тайёр када монда рафта, ки занам зиқ нашава, семичка хурдаши нафта. Ва нав рафтам зана ки хуб шида халаделникома шиштам, гуфтам амирӯз эфир намекунам. Рафтам халадилникома шиштам, ба хонама ҷамъу гир кардам, як лай ҳарси пасда ҷамъ карда мондам. Рафтам пушукҳои кориёма ҳамара шиштам, баня кардам, омадам. Гуфтам хай биёй эфир кунам, ба бирам ошма чӣ кунам, сар кунам. Тоба админка де нашид. Барои чӣ? Беҳрӯз, лайкора мондӣ? Бира хонатон бира. Сари мора вайрон накун. Клеш чӣ кор кардӣ? Навишти Беҳрӯзда. Чокадем чиётон ҷанбаст шуда Клеш? Тахминаҷон оша. Раҳмат Валиҷон, раҳмат. Алҳамдулилло, қанд табзан. Ина қанда ҳоли ина қанд гуфтӣ да ёдам зад. Алҳамдулилло, магарам бояд 10 таи дига қанд бихӯрам охӣ. Ҳа, навистам. Клешҷон, ягон чӣ буриди да конкурси Беҳрӯз? Ё ҳоли ҷанбаст нашидай? Бира мега скриншот кунам ҳодиса. Тоба. Беҳрӯз ба худо сара вайрон када истӣ амитинеки. Тахминаҷон, Клеш бурдак. Чӣ бурид охи гам намезана ку? Ҳавай адреса куҷо мегӯд? Биги апа бихӯ. Гап нест Сафияҷон, гап нест. Раҳмат. Қандои қавристон да монам будай. Зайнабҷон рафтӣ? Зайнабҷон ҳо фақат амхе ҳамара аҳволпурсӣ мекунам, мезанам мерава. Валӣ ҷойнамоз кори беҳтарин чиз буридай ҷойнамоз. Зур ку Клеш. Намозора мехонӣ дар рӯи ҷойнамоз. Алҳамдулилло, механдиам. Қавристон да ёдат зада? Алҳамдулилло. Клеш сумшагир аймачит хар. Клеш вай кад на хур. Охи дандон намемонад. Ман дастам қатӣ мешиканам Клеш. Ман дандонам беҳад эҳтиёт мекунам. Дандонам чӣ хеле буд дард када истай. Ваҳ, пояндоза будозене духтаро Малика омад. Салом. Ва алайкум ассалом Маликаҷон, биё ку хуш омадӣ. Айбари боло гузар ку. Чиеқа камнамо шида рафтӣ Малика? Валиҷон, ва алайкум салом Малика, хуш омадӣ.
Малика ҷон, ку гап зан, ит гардак рафтӣ хонаи дугонат. Чӣ гап шид? Чӣ навигари ку нақл кун? Ман айдинаи раҳи тихта нигоҳ дорам. Клеш, вай напамед ай эфир мемонад, пул дар кор не. Ой, на рост мегӯй. Малика, валӣ хуш бошӣ. Алҳамдулиллоҳ. Ман ҳоли ягон бор қабристон нарафтам олӣ. Олӣ мерай, оли зурт биёям мерай. Клеш, ҳа, зур. Малика, мара ёд кардем? Конечно, Маликаҷон, ёд кардем. Биё ку. Азизаҷон, хуш омадӣ. Ассалому алайкум. Сеюм лайк. Раҳмат ҷонам барои лайкот айбари боло. Чӣ, имрӯз мара ведорам накардӣ, нанавистиям? Ҳама каса созен, духтаро, хуш омаден. Ман айдина ҳамин гапи худта гап заиста будам, ки ҳамун Малика ки ҷо шуди қамора бихандонам. Рафтам иша дид хеле шидан, дилам сухта кушон. Ҳа? Манам як борам хеле бурда будам шавҳарма ки Малика. Ӯ духтар ранги маймун буд, ба шавҳарам гуфта ки занам қатӣ қайсингил ҳама рафта истае, як краска кун, то мо рафтана балош зана, ки ман гуфтам ҳар душа чашмбаракша нигоҳ мекунам, ки ё уже хабар дода шӯи ман, баъд дига уш краска кардаги тайёр раҳи моя нигоҳ дошт. Вале Клеш хеле осон меғалтад сумаги рав хар. Азиза, имрӯз серкор шидам. Маам ранги ту, азизаҷон. Чуба? Вале азизаи очашсӯзи ҷонам. Маликаҷон, ку гап зан, ки ҷо шидӣ? Духтаро ҳамин сафи Аллоҳ ки ҷо шид? Охи вай ҷойнамоз беҳтарин. Соз очай валӣ. Малика шумда нафорид, гуфт фарбеҳ шидай. Ранги индейцо бугу. Наоборот, ай фарбеҳо хушрӯ ай ку Малика. Ман фарбечаям. Вале Клеш, майли худта чӣ хеле мефорад. Маликаи ҷун, Маликаи ҷун, ку гапте қамора бихандон, ёдат кардем ба худо. Дигарора намедонам, ман тура ёд кардам. Вале шукронаи Аллоҳ мешавад, духтарҷон. Чо кардӣ, ки Сафияҷон бо чишмот блиқақ кардаги ҳайрон шуда истӣ? Маликара намешиносӣ? Охи вая шуш бисёр меқапидай, ки кашоли бад будам. Ҳа, ӯ дарав ҳамара дидай, аҳамият додай. Соф дар теҷеке. Сафия, чӣ ҳол дорӣ? Ди наёфтам. Фаҳмо. Эфир доромад ки, Клеш? Умар нест. Умарҷон нест. Шаб қачи Умар хеле чахчах кардему, баъд ман хоб рафтам. Ёфтам дар эфири Орзу. Фаҳмо. Намеомадай ҳоли Клеш? Вақти ида.
Малика, ба чанд соат шиштен давҷа диктофон пиктофон монда сини ҳоҷатхона нарафти бад меқабиди ку чӣ гап задаистан. Азиза, аппаи гулҳои зебо нағзми шумо. Алҳамдулилло, ҳичи аппаи валӣ. Ку гап занен духтаро. Малика, чӣ ҳол дорӣ дига? Я 3 рӯз 4 рӯз надромади эфирай духтар. Азиза ку ҷим гап намезанӣ? О, азиза ҳозир камгап шидаги азиза. Маликаи ҷун, ҳичи мегам. Худое. Малика, мерам завтрак тайёр менам. Ба кай меои эфир? Ҳа, соз азизам. И ҳаматон рафтен чӣ ята? Паго эфир кун. Майли. Чӣ ба ту имрӯз дига намедрои эфир, Малика? Ҳа, мана ёд намекунӣ ту. Чӣ ба Клешҷон, ту қатъи ҳар рӯз гап мезанем ку? Маликара гум карда будем охи, чанд рӯз набуд. Ажзача? Ой, эркачайма. ин ҳама рафтам ба фикрам. Клешҷон, дар агаротот зелен ҳамаи чӣ кориди? вале гулҳои зебо мада як додар китоби Қуръон падарка кард. Ман сумша гирифтам, аймачит ба чини дилам хуш кардам гирифтам. кори беҳтарин кадай ҳамун додарат валиҷон.
ҳа чум надонам. ин гапшам туғри айнекин клеш мерай ай мачит мехари як ҳам мачитоде ҳам чизи хушрӯ ҷойнамозои фасон мефурӯшан охи. мехонам дар ҳаққаш дуо мекунам. кори беҳтарин мекунем валиҷон. ку гап занен духтаро чӣ ба хаб местен айза куҷо шудӣ чӣ ба ту камгап шидаӣ. апи валӣ қуръон нависед апи валӣ хато навистед. фаҳмо еркача гум нашай бо чӣ пухтаисти бо. вале гулҳои зебо аз ман қей надорад. фақат баъд азиза гӯш мекунад. ӯ беҳрӯз бирафт гум шид ба фикрам ё гап гӯш карда шида. чанд касай дар эфир духтаро. духтар банузи очаш домод ки ҷо шид домод кор дай. апай садоқат ҳолиам сайтош гирён нест. эфирош кор накарда истай ҳар рӯз хабар мегирам. ватсапшам кор накардай. чахчах карид. ҳиқа семечка надорам. семечкат форид клеш биё ман семечкат метиём. гулҳои зебо фаҳмо бо эфири апай садоқат зур буд. ҷомашӯӣ карсудям апи тахмина фаҳмо ношукрӣ корот шава тахмина ҷон қатъи хостгорит як домоди сӯз наёфтӣ. охи
ӯ домота азиза худаш хуш када буд валиҷон. баъд ӯ домод дасти мараво дасти хонаҳои фурӯширо сафед кадани буд. 1000 сӯми хати ки гум шид. Машинка надорӣ азиза? Ма машинка маам надорам клеш. Маам рафтам даст хати кирпикҳояш шуштум омадам. Ман дар як ҷои чӣ мешинем да намешиданӣ. Манама пи садоқату интизор охи. Тахминаҷон фарзандо созан худоро шукр соз валиҷон. Гаштиян духтарам калонак шидай ҳар рӯз як рӯзда ҳами телефони бобоша ба қаб кунагар занг задаам мегирам. Ҳама мерад аз каналашон. Намедонам акун. Азиза машинка ҳаю шавҳарам машинка бана парто мегӯн. Ва агар не машинката мада фирсон. Умар номаша гулҳои теҷикӣ кун гуфтам баъд дигар карас бо Умар тиҷӣ. Як рӯз Умар чӣ кардааомадааст гулҳои теҷикӣ кардааст клеш. Баъд омад ман ва я клеш гуфта гап мезанам ва механдад. Баъд азиза гуфт ки Умара ин гуфт. Ба ман гуфтам ки чихе Умар? Гуфтам ношигирид Умар тез ном таълиш ку гуфтам ки ман туя клеш гуфта гаштам. Баъд дига хандид охир мега ман бо чӣ да гулҳои зебо да бояд чӣ кунам? Номи ҳардумон яххелаша. Гуфтам тез ҳарду ном таълиш ку гуфтам. Баъд чӣ кардак? Алиш кадак шав ба фикрам аюд Умар теҷикӣ. Умар теҷикӣ кадагиай. Вале ай аммо 1000 рубл шумо отказ кард ами духтарам бебахт шавад. Ай шумо асақол гап нест. 1000 сумшам намегирем дига тамом. Дига духтари шавҳар медодагӣ нест дадчимон. Фирмо ҳамашу дора. Айза чӣ ба азиза? Худоя. Попушима дамашник ма чапана пушидям мегум ичи ба пома менҷиқа. Апаҷон худо бахт диҳад. Ман муҳтоҷи он домод нестам. Азизаҷон як шӯхӣ кардем бугӯ.
валиҷон, тахминаҷон, машинкаи ман вайрон шид. Қариб девона шавам. Тез авито диромадам, як машинка харидам 5000 рубл да. охи валиҷон, чӣ бигӯ, ман мефорам як та бихарама. худо амин насиб куна, хонамона соз кунем, вардорем. мегӯм ябора мошинаҳои қимат харам. ба ма авито харидора ба ма чо мекунам? мегӯм ябора хонамда худо хоҳад полни техникаи нав биёрам, бидорам хонаи навда. барои ҳамин намехарам. азиза, ҳама шӯхӣ буд, рафт. шукронаи аллоҳ, оиладорам, соҳиби 2 фарзанди дуструяк ҳастам. валиҷон, худоҷон як бахти хуб насибат кунад духтарам. охи духтари ту шу дора валиҷон? не, ман як рӯз намешинам, як соат мешинам, халос. ё худоҷони меҳрубон. ҳамаш хушбахт, шукри худо, ин шӯхӣ ҳамаш. азизара намегӯй ки 27 сола ёш метова? ман ҳамин азизаи суратоша дидам 20-21 сола фикр мекунам. Да нет, у меня сегодня третий урок. А я еще вообще 2 дня на больничном. Так зашел на пару минут забрать кое-что из себя. Выздоровел, не грибуешь? Нет, ко мне это зараза надолго не цепляет. Хотел тебя кое-что попросить. имо ба гап назади тахмина? валиҷон, тахминаҷон, якта хар ҷонум насиб хона кардӣ, баъд нав мехарӣ ҷонум. намедонам ки ҷон, валиҷон, бовар кун, ами ман корам соз нестай. ба хотири ҳамин документ рафта омада истам кор. набошад ку ягон ҷо корравӣ баъд дига шум намонда иста. ҳамин мега номат рафта истай, тамом документа биги спор мега. ба хатто зимистона як бало кун. валиҷон, ҳамин моҳи чанд буд? 9 майда ҳаракат кардем. ниничадор шаем, гуфта нашид. меҳмонҳо омада монданд.
ина акс соз шидан боку ҳаракат кунем ҳамин моҳи майда чӣ шавад моҳҳои марда таваллуд мекунем худо хоҳад. клеш шаб рафта расо чағ задем шаҳр кори беҳтарин кардӣ. клеш ҳа ёш дия ҳоли о ёшай неки манам ёш расо метобам ҳо тиам таъриф кардамонум ҳо ки клеш 30 сола ё 32 сола ёдам буромад хай иншоаллоҳ мешава ҳо як рӯз як харидор даромад магазини шавҳарам ба маро дид гуфт рома ин коргарата ай куҷо ёфтӣ ин чандсола ин 26 гӯд бовар накард шавҳарам гуфт ин коргарам не изданам гӯд бовар намекунад мегӯяд ин лӯлак охи валиҷон ман ҳами қабамет будам ҳамин моҳ бо меҳмон шид зиқ шидам тахминаҷон зиқ нашав киҷон оли гудаки ту майдаи охи валиҷон 8 моҳа 9 моҳа гуфти ку мешава оли шу мега ки ҳамира агар мега таваллуд кунӣ мега баъд ҳамин 40 нобуромада бояд тай дига мекунӣ мега баъд дига тамом дастархонта ҷамъ мекунӣ 5та шава ман гуфтам ки майли 5та не 10таам зоида метиём ман медонӣ чӣ шидам валиҷон меҳмоном омад мара дугонам тела дод фаҳмидӣ мара тела дод ҳамин гирмбаст ба пӯш ғалтидам ку дар ҷои корам бовар кун ҳамин тамёнам як бора қапид ку ҳамин ҷиз ҳамин 1 соат нашида ба касал шидам гуфтам балот зана гуфтам ман ба зур ҳаракат карда иста будам гуфтам охи мега оли бе оли як бор чӣ кадаи дара ҳомила намешавӣ ку ман гуфтам ман мешидам гуфтам бечораам тарсид некин коргармон ҷангш кардам оли мешава ки валиҷон ин моҳ ҳаракат кун ина чида моҳи майда ман ҳамхе ҳардумон баробар мезоем баъд клеш механда клеш ту чӣ оли бас кардӣ 32 сола ай ман 3 сол майда будаи клеш тахминаҷон ман 9 сол пас мекунам барои аму мегӯм шавам тез фаҳмо чандта оли ту каданӣ валиҷон ин сафияҷон гӯшкада мешина пушти экран сафия валиҷон насиб бошад инаи гапҳомо форид сафия худша нишон дод ки мақсад ман гӯш дорам амиҷа духтаро дар эфир чанд касем
ман дута дорам. Мешава. медонам ту як духтару як бача дорӣ. Алҳамдулиллоҳ чандта дора? худо ба сажда саф кун апи валӣ мешад иншоалло аз худо умед кун сахт. ман дуромадам хандидам. фаҳмо валиҷон ақаллан яктай дигаҳ кунам худоҷонам зора дорам ки бушам. ҳоле мешавад валиҷон? иншоаллоҳ метя. клеш ту бас кардӣ чӣ? апи тахмина мана қулф карагӣ бастам ҳамая. алҳамдулиллоҳ ман ҳолӣ надорам. агар не гудак будаида ҳоли алҳамдулиллоҳ мешавад худо хоҳад. мо 4 кас. фаҳмо. вале клеш намозамам мехонам, намози шаб мехонам, китоб мехонам. хай худоҷон худаш метя. оли умедҷон. охи алҳамдулиллоҳ ту ягон бор дар бораи худат гап намезанӣ. охи дугона метиҳад худо хоҳад апи валӣ. худо хоҳад мешавад. азиза ҳай дар ҳаминҷа. ҳам хеле гапу коро духтарои азиз. иншоаллоҳ. дар бораи худам ман 19 сола соҳиби шавҳар неки ҳоли нинӣ нест. охир духтар 19 сола оли охир мегум гудакӣ бо механдӣ.
валиҷон, тахминаҷон, ман фақат 4 пеш мешам. биё валиҷон, як баробар ҳаракат кунем ку. гулҳои зебо, ҳа, кӯдакӣ давраш гиред. Алҳамдулиллаҳ. Ҳо, ман чӣ бигӯм, дер фарзанддор шидам. Дер ки детская матка буд барои вай. О, ман гудакам. ҳавая мегем. Насиб ҷонам. Худоям. Хулиган Беҳрӯз. биё Беҳрӯзҷон, ку хуш омадӣ. 6 лайк. Раҳмат барои лайкот додарҷон. Телам без звук. Фаҳмо. Тахмина мани дер 3 сол пас шидам. Мама хел ки валиҷон 23 да чӣ шида, ба ҳомила доштам, 24 да таваллуд кардам. Беҳрӯз сози додарҷон, хуш омадӣ. Клеш, майли рафтам агарот ба. Майли Клешҷон, биё бо. Иқа кабутӣ мабутӣ биёр мадарои кам. Раҳмат, соз шумо созен. Соз. Валиҷон, ин Беҳрӯз додари радноитае? зур ку Клеш. Вай, ҳамин агаротот банка маҳкам мекунӣ, Клеш? валӣ тахминаҷон, ҳамсолои ман духтарошон қариб ба шураш шиданд. Валиҷон, ту чанд солаӣ? шукронаи Аллоҳ мешавад, додарҷон. Обычно это не совсем. Есть одна денежная тема, что реальные деньги, понимаешь. Кстати, еще продвинутую
34. Айма як сол майда будайда ки валиҷон? 34 будаи. 87 будайда ҳамғоли хоҳари ман. Мекунам пур ҳоли банка. Фаҳмо. Ҳоли насиб кунам. Ман ами хонамона чӣ кунам? Фақат парник да ҳамаи чӣ мешунонам. Гул, пул. Ҳаётумда да ҳавли зиндагӣ кардагӣ нестам. Орзу карда гаштам некин клеш. Худо хоҳад, иншоаллоҳ. Зоя, вы замечательная. Вы хороший человек. Красивая девушка. Я понимаю, нам нужно время. Да, мне очень неудобно это вам говорить. Просто я должен вам признаться. Валиҷон, 24 солагимда духтарам шид. Ай, мама, михел. Чӣ? Зиқ наша. Хай, михел будай. Это очень плохая шутка. Мы с тобой нормально не общались 1,5 года. За это время что-то могло измениться. И всегда, когда я тебе звоню, ты говорил, что неподходящее время. Послушай, ну давай не будем устраивать сцену, хорошо? барои ҳамин ҳаракат ки сеюм чорумшам якбора карда гирифтам бигир. У меня реально не было времени. Но проект в столице заканчивается, и я возвращаюсь. И буду работать в фирме. гулҳои зебо расед орзуҳотона ба илоҳим. Раҳмат валиҷон. 20 солагимда шӯ кардам, 24 фарзанддор шидам. Ҳеҷ гап не, валиҷон. Оля, я был в столице 3 месяца назад. матка детски бош, ҳамам хеле дер фарзанддор мешайда, мамам хеле будам. баробари ман шу кадаги одамо ку ки валиҷон гудакошон ҳозӣ медонӣ чанд сола? 18 солаҳа. Нет, ты особо ничего не скрывал. Послушай, дорогой, это было всего лишь мимолетное влечение. Но разве мы не можем начать все сначала? Ты меня не любишь. зумрат шарипова. салом созен духтаро тахмина созен хубен. салом алейкум зумратҷон, хуш омадӣ. мо соз худоро шукр, худат созӣ, фарзандако соз. вале харак дорум ҷонум. чӣ дорӣ? харак? хуш омадӣ зумратҷон, биё ку гап зани қа ё мерай? зумрат созӣ, хуш омадӣ.
худо ҳофиз духтаро. майли клешҷон биё баъд. Ман гуфтам дар дурни агарот оли кор кадаисти. хуш бошен, шукронаи Аллоҳ соз. худо ҳама вақт соз бошен. тахминаҷон ватсап дорӣ? О, дорам валиҷон. куҷо мерам? ҳаминҷаем. Фаҳмо. дорам валиҷон. зумрадҷон пешравиҳо чӣ хел айсозай? суратҳои духтар мароид кунам. валиҷон номерота навис, ман сразу скриншот кунам, ту удалит кун. зумраҷон конкурсда ҳечи набаридан ягонтатон? конкурсда ман иштирок накарда будам зумраҷон. дигарора намедонам. клеш дар конкурси беҳрӯз чӣ ҷойнамоз буридай? пухтупазҳои хонагида мо иштирок накардаем. клеш дута ҷойнамоз бурдак. ваҳ, дута буридай. кори беҳтарин. диловар қуръон бурдак. диловарам бозӣ карда будан. ёсумани учаш 700 рубл. кошки ман иштирок мекардам. орзу 500 рубл. ютуб соатҳоя мегира, кам кам ма ҷамъ мекунам, ин мегира. хай, шукронаи худо меша уста. нагу зумраҷон. ҳамин ман 170 боло буромада натониста истам. бо просмотр мекунан ку одамо ҳаваям мегирифтаян зумраҷон.
пухтупазҳои хонагӣ бо канал кушодиян. Ҳо шаб амуҷода қатъи сабр гапошон гирехт дина. лавозимотҳои рӯзгор номи каналшон. Баъд лавозимотҳои рӯзгор барои занҳо гуфта чӣ кард ки баъд сабр дар ҳамуҷам гуфт ки ин лифчику турсику пурсик бошад барои занҳо гуфта прикол кардан гирифт. баъд ҳамун пухтупазҳои хонагӣ ҷангш кард. ҳамун сабр дина омада буд, намедонам будӣ набудӣ. тахминҷон духтарам фақат куртаву бурюк мепӯшад, мегӯмаш тоҷикӣ пӯш, механда. Ҳамин духтарчаи ман 7-солаи шум безор кадай, курта пӯш, румол банд. гуфтам очаи 35 дад ромадай, гуфтам румол намекунад духтари гудакамо. гуфтам ҳолӣ, гуфтам чӣ накадай. дар хона лямичка қатӣ мегарда, майкача қатӣ, бечора чӣ мега? Ин мега ози атам занг мезана. гуфта давида мерава курташа мепӯша, остиндора ба қатиаташ гап мезана. айҷа ман сарам вайрон мерафт, гудаки майдаан охи олӣ. номери ватсапта нанависти валиҷон? сабр одами шух аст. беҳад. апай тахмина ҳамин одам як хел не яке шӯхӣ намебардорад, яки дигар намебардорад. эҳо айза дар эфир чанд касем? тахминаҷон ози душанбе ранги Россия шудагиай, ҳеҷ ки уқа тоҷикӣ намепӯшанд. охи зумрад азиза канал дорин? шумо не, зумрадҷон канал надорам. 5 кас. Ваҳ, и кӣ боша 5 кас ки дар иҷа шумо 3 касак навистаистен? зумраҷон, ҳолӣ аввал соатҳомонро ҷамъ кунем, баъд ӯи ки соатҳомон қариб омаданда ягон конкурсда бозӣ кунем, одамонам бисёр мешавад. баъд одама ҷамъ кардан мегирем.
خدایه. ولی یکتاش بهروز. چیه بهروز ولی جان؟ گوش کدایسته هوایه میگوی؟ ها یکتاش هوای کتابی درده که هوایه. تلش از خودش بند. فهمو. تخمینه جان ایخته نویس من گیرم. حالی یگان افیر دمیتمد. ولی جان زمرد جان نامیروی کی را ولی جان نمیدانی؟ برای دستگیری جانم. فهمو. ای موضوع این افیر رو دلیت میکنم یا بیسته نمیدونم. Чего сидим? Уроки-то уже закончили. Елена Олеговна. مایلی جانم. ای خدایه میره چی ولی جان؟ Давай мы с тобой поедем в клуб. Там такие девчонки тусуются. Познакомишься с ними. А знаешь, ты повинна. Ну так все, я сейчас сделаю несколько звоночков и поехали. Нужно кое с кем увидеться. Ну не понял, извини, дружище. Должен бежать. من بیسته تخمینه جان. من دینا چند افیر کردم هوایی رو همه رو دلیت کردم. بهروز 2 کانال داشته کی ولی جان؟ میدانی ما برای چی افیر میکنیم؟ قطعی همین شما همه کسا شوخی کنیم گپ زنیم. گفته برای چخ افیر میکنم. بعد دخترها ما را گفتن که افیر میکنی و دلیل نه که پول ساعت جمع میکنی. گفتن برای هوای چند قشنگ کشتم استادگی ای. Арина, я что, даром больницу оставляю? На этом улице поедем дальше. افیر توی هم یک کانال نکشدی ولی جان؟ اکتیور نظیرمت موسویف مردسن؟ نمیدونم عزیزه. Сила.
азизаи учаш дидам чӣ гап шидаи ҳама коргарои театр мурдестанд. Ҳо нагӯ ҳамин сол беҳад бисёр бандагӣ карданӣ. Ҳо бо мегӯм одам бисёр шавад, бисёре медроянд, ин меган иқак подписчик дора, назарашон намегиранд, намедроянд каналмон. Ҳо Зумрадҷон нагӯ. Ай ман 170 боло набуромадаиста. 170 мешавад, бо 150 да мефурояд, бо 169 шида истодай. Дина 170 буд, кадомаш буромада рафтай, 169 да истодаям хел. Бисёрш мега обуна шав, обуна мешам, обуна меша, ки даткада мебуроям. Актёри зур буд. Школьная библиотека. Это замечательная идея. Я вырос на старом английской литературе. Несмотря на то, что родился в провинции. Худо раҳматш куна. Не ҷонам намекушом, мара сарам намешавад. Фаҳмо. Ман асабом ами харобае ки валиҷон агар як девонагим биёя мегирим канал паналма удалит када мепартон. Не ман намедонам номерои ин хоҳарма валия. Фаҳмо. валиҷон худоҷон раҳматшон кунад, ҷойашона ҷаннат фирдавс кунад. Омин. Мада маъқул буд раҳматӣ. ман мумкин бинам мешиносаму, лекин чияй ҳоли дар ёдам нест. Кира гуфтаисте? Позвольте представиться. Меня зовут Татьяна Федорова. Я сотрудница медицинского научно-исследовательского центра. Очень приятно, что... қасри ғамда бозӣ кара буд ку шӯи моҳпайкар буд. Ҳавая мегӯй. Кай мурдай вай азиза? Худо мара ба худо ганда зиқ кардаям, қа актёри зур буд. қасри ғамда бозӣ. Вай чӣ бай хеле шидай? Ман омадам бо биё. Хуш омадӣ. Сафияҷон хуш омадӣ. саҳарӣ дар ютуб ҳамин гап омад.
чӣ намада намеша эфир ҳамин духтарако нишон додан? Чихе эфир скачать мени нашид. Ҳоли ман дар чи ватсап да мепартом Аймара Зумраҷон. Обычные БАДы со зверобойной ложкой не стоят копейки. Мам, тебя обманули. Почему ты мне не позвонила? Ну почему ты со мной не посоветовалась, а? А если нам сейчас операцию делать? На какие деньги мы ее будем делать, а? Мама! эфири ман часпид чӣ? Ҳо ҳам хелеян меброян немаш. Нагу. Глянь, кто там в гости пришел. Проходите, пожалуйста. Тахминаҷон Аймара бихон ҷонам. Тахминаҷон ман овозишда ошиқ будам. Фаҳмо. Чӣ ном дора ӯ актёр? Ба худо зиқ шидам неки. номша азиза навистагиай дар болои номи чиша намедонам. Назирмат Мусоев. Якум ҳамин новистиёро радиои Озодӣ эълон мекунад. Хел мулоим гап занад. ман саҳри дидам зиқ шидам. Дар куҷо диди Валиҷон? Салом, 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 салом. Салом, Умари Ғарибак. Хуш омадӣ. Чо кардӣ созӣ? Биё ку.
ман омадам. Биё ай бари боло гузар. Созен ҳамакаса. Худора шукр Умарҷон биё ку. Чо кадаисти? Элкача япаш? Хов нести? ғарибак. Ибора номоша Алиш кадаги будаи ғарибак гуфта. Ҳа, соз шумо чӣ хела паҷон? Худора шукр соз. Чӣ ҳол дорӣ? Чо кадаистӣ? Ман дидам, Худо раҳмат кунад. Омин. Умарҷон тайёрӣ ба ифтор? Не, хоб не. Фаҳмо. Ки мурдааст? Я актёр мурдааст ки, Умарҷон? Назирмат Мусоев номаш. Айзаҷон, шумо чӣ хел? Апаи айзат, ай домод. Мурдааст. Намур айзаҷон. Тоба гӯен. Ишқ чизи ганда ҳайда, Умарҷон. Аз занигӣ шавҳаратон нависудями? Не, восточная кухня. Салом алейкум. Ваалейкум ассалом, восточная кухня. Хуш омадӣ. Лайк аз ман. Раҳмат ҷонум барои лайкот. Восточная, ваалейкум салом, хуш омаден. Азизан, не, телефони ман ба шавҳарам кор надорад. Восточная, чӣ хел шумо? Худора шукр соз ҷони ман. Зумрад Валиҷон, ман ҳамакати меҳрубонам ҷонам. Зора мекунам ҳамая. Ҳамакаса хубе духтарҳо? Худора шукр соз восточная кухня. Худат чӣ хели созӣ ҷонам? Умар механда. Восточная. Раҳмат хоҳарҷон. Умарҷон, шукри Аллоҳ назапаҷон. Азиза, бечора як пиёла чой хӯриба вақт надорад, бо мондаст тели манба. Раҳмат админкаҷон, намеарза. Ку гап занен духтаро? Шукр соз гаштем.
Хахдо ҳама вақт соз бошен, восточная кухня. А еще он мне пообещал принести. Чӣ гап хабаро ай дига духтаро? Ҳама каса хуш омаден. Хела шуди гапа нагуфтама? Корашон негуфта аз фурсати муносиб истифода бурда ошиқиян шумо? Ғарибак аз ӯи тиям мемурдиям дия. Ғарибак механдад. Чӣ бабо? Ин любовҳо ҳама гапай азизаҷон. Ман шум хати любов будам да вақташ мемурдем. Сайёҳ салом салом хуш омадӣ. Умар сайёҳ валейкум салом. Апаҷон сӯзи саломатиёт хубай хонагӣ соз лайк гир ман рафтам. Майли мерай чӣ кор дорӣ ки? Илья Олегович, учитель английского языка. Хуш омадед. Сайёҳ 8 лайк. Раҳмат барои лайкҳо додарҷон. Бо биё. Илья Олегович, Ҳамиқа соат 6 да эфир нав 8 лайк шидай. мо соз сайёҳ гаштем ҳамиҷо да эфир карда духтаро хати чахчах када. Апа будавонам. Суруд кунам. что вместе поворачиваете, когда в машине сидишь, ждешь, пока на людей на деньги разбудят. Какая фирма? Какая фирма? Вы мою маму на 20 тысяч отмудили. Вы воспользовались болезнью моей дочери. Вы мама все сделали ради Юли, чтобы не было этой дурацкой операции. Купили с нами. Типа дороже. Ты хочешь сказать, что моя сестра Будавонам. Не будавонам. Ғарибак бачаҳо чанд солаҳа? учится в университете? Не знаю, нужно во всем разобраться. Нечего здесь знать. Подожди, Варя. Знаешь, в какой-то момент я подумала, что ты действительно как все. Варя. Ҷипут куҷо дай, Маҳмадулло? Эфири ман часпид ба фикрам.